салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон 45 қонун аз ҷумла таҳрири навии кодекси андозро имзо кард ки имтиёз ва сабукиҳоро пешниҳод мекунад. хабар медиҳад хадамоти матбуоти сарвари давлат. ҳамин тариқ шумораи андозҳо аз 10 ба 7, андоз аз арзиши иловашуда аз 18 то 15%, андоз аз хизматрасонии меҳмонхонаҳо аз 18% то ба 7% ва андоз аз фурӯши маҳсулоти ватании кишоварзӣ ва коркардиён аз 18% то ба 5% кам карда шуд. зодагони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз хориҷа ба хадамоти алоқа ва ширкатҳои мобилӣ бо дархости барқарор намудани дастрасӣ ба интернет барои сокинони муқими Бадахшон муроҷиат карданд. қатъи пораи дастрасӣ ба интернет ҳамаи моро ки дур аз хона зиндагӣ мекунем аз эҳтиёҷоти оддии гуфтугӯ бо аъзои оила маҳрум кардааст, омадааст дар муроҷиат. ғайр аз ин довталабони вилоят ки дар макотиби олии хориҷаи кишвар таҳсил карданиянд ба иштирок дар имтиҳоноти дохилшавӣ тариқи онлайн имкон надоранд. ба иддаои онҳо насли наврас набояд барои оқибатҳои ташаннуҷи сиёсӣ масъул бошад ва аз имкони таҳсили беҳтар ва ояндаи шукуфо маҳрум шавад. аз 1 январ тарофаҳои сафар дар роҳи Душанбе чандоқ боло меравад. ҳамин тариқ сафар барои мошинҳои сабукрав бо пули нақд 89 сомонӣ ва ғайринақдӣ 69 сомонӣ зиёд мешавад. ронандагони категорияҳои дуюм ва сеюми мошинҳо 43 сомонӣ зиёд пул супориданд. ин нишон дод барои ронандагони категорияҳои чорум нисбат ба пештара 46 сомонӣ зиёд муқаррар карда шудааст. сабаби болоравии тарофаҳо беқурб шудани пули миллӣ нисбат ба доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қариб то 2.5 баробар ва корношоям шудани ҷузъу унсурҳои роҳи автомобилгарди Душанбе чаноқ маънӣ дод мешавад ки ин хароҷоти филиали ширкатро боло мебарад. бонки ҷаҳонӣ маблағгузории иловагии грантиро дар ҳаҷми $65 миллион барои маблағгузорӣ ба татбиқи марҳилаи дуюми барқарорсозии нерӯгоҳи барқиёби Норак таздиқ кард. марҳилаи дуюми лоиҳа таҷдиди 6 агрегати нерӯгоҳро дар бар гирифта, 3 агрегати он дар марҳалаи аввал бо дастгирии бонки ҷаҳонӣ, бонки осиёгии сармоягузории инфрасохторӣ ва бонки авроосиёгӣ таҷдид шуда буд. нерӯгоҳи барқиёби Норак наздик ба 50% талаботи умумии солонаи кишварро бо нерӯи барқ таъмин намуда, инчунин интиқоли барқро ба кишварҳои ҳамсоя низ ба роҳ мемонад. Россия лоиҳаи наверо ба маблағи $2 миллион барои ҷавонони Тоҷикистон оғоз мекунад, хабар медиҳад ТАСС. зикр шудааст ки ин лоиҳа бояд ҷавонони фаъолеро дар Тоҷикистон фаро гирад ки ба рушд ва такмилии малакаҳои касбии худ майл доранд. аз ҷумла дар доираи ин лоиҳа муҷаҳҳазгардонии як қатор муассисаҳои таълимӣ ва баргузории давраҳои омӯзишӣ дар назар дошта шудааст. лоиҳа дар ҳамдастӣ бо барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва ҳукумати ҷумҳурӣ татбиқ гардида, таъсиси 350 ҷойи нави корӣ бо дар назар дошти талаботи муосири бозори корро аз ҷумла барои ҷавонони минтақаҳои дурдаст ба нақша гирифтааст. филми кинобардорони тоҷик «Сарбор» барои ҷасорати озодбаёнӣ дар фестивали сеюми байналмилалии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Москва соҳиби ҷоиза гардид. филми мазкур аввалин кори мустақили коргардон Манзарали Шералӣ буда, он дар ҳаҷми 22 дақиқа рӯи навор омадааст. саҳнаҳои ин филм дар водии Вахш ва шаҳри Душанбе наворбардорӣ гардиданд. ифодакунандаи мушкилоти ҷомеаи имрӯзаи кишвар мебошад. боиси таъкид аст ки филми «Сарбор» инчунин дар 13-уми фестивали байналмилалии кинои марворидҳои роҳи Абрешим дар Ташкент соҳиби ҷоиза гардида, ҳамзамон дар 10-умин ҷашнвораи кинои филмҳои кӯтоҳметражи кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, Балтика ва Гурҷистон унвони беҳтарин филмро насиб шуд. хуб, ин буд нашри ҷамъбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳама рӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.